вай личносташ дига ҳамчун инсон вай бузург аст назди худо. Ба шумо куҷо медонед? фақат рафтори вай ба шумо претензия доред. ҳамин кората дига сари вақт кун. ҳамин асбоба ҷош багузор. ҳамин учёт контрола сари вақт кун. ҳамина сари вақт клиент ба бар. ягон вақт шахсияти инсон ба бояд ки шумо дахл накунед. рафтораш ба гап занед. баъд вай ба осун аст ки ҳамон рафтора дига кунад. оилатун бошад, фарзандтун бошад, зантун бошад. фақат нишон тегӯед ман ҳамин рафтора ту худат классни одам. неки рафтора дига кун. неки агар шумо аболаи шахсияташ давид кунед морална, вай худаш ба итак бовариш нест. вақте ки шумо давид мекунед вай вапши кардан наметавад. мана мисол додаратон аин қарз гирифт, авай қарз гирифт. як писарама дорам, якта писарча дорад, ҳама қарз гирифта мегарда. супер, ҳамин хел профессионал шудagi ҳамин кор ба луго одам огарид кардан метавад. бовар кунед, луго одам огарид мекунад. даже як прокурор район огарид кардан молоша гирифта сполаш надодаст. бовар кунед, ин профессионал. ҳамин одам кадом кора доимо кардан гирад, ҳамон кор ба муваффақ мешавад. ҳамон кора ёд мегирад. ҳунари ва ҳар кас ки бад нест. ҳамон ман гуфтам ту ҳамин тавоноита агар ки банк баравӣ кунӣ, банк ба коргари беҳтарин мешӣ. ҳамин банкҳо ма мардум пул ҷамъ мекунад. ту ҳамон кора кун. фақат закон мепутём. зато пулдори якдам ҳама ҳалол пул тура ойлик метиҳанд. чӣ мин кора кардан ада? ин гапа чӣ ба гуфтам? чанд та хештаборам пурсидам, то бисёро мана мегӯям ҳамин қати гап занед, шо таъми хеле кардана. тарбия кунед. нигоҳ кунам ҳама вақт танқид карда ғурбат мекунад. ҳамин дарони ҳамин хештабортон ба шумо медонед ки кадомаш хела. ҳамин хел не? ба ҳамин хештабор нисбати ҳамон одам як хел минини дорад. ин надёжна, ин ненадёжна, ин дурӯғгӯ, ин занакабоза, ин вай ба пул натиҳад ки пула гардонда наметиҳад. ҳамин хел не? ҳама ҳамин гапа мегӯяд. агар ки шумо гиреду ҳамона шахсияташа аввай ҷудо кунед, ҳамон инсон дига мешавад. не ки агар ки шумо шахсияташа аз рафтораш ҷудо кардан натоед, шумоам ранги ҳама одамо давид кардан мегиред. ҳамин ману шумо инсонем, ҳама ба ҳамин хел аст. монда шудагиатон неме? Отлично. Тогда улыбайтесь, делайте вид, что здесь вам нравится. Панаин чи як чизи мушкилтарин чи? бисёр мардуме ки фикронаи камбағалӣ дорад, ҳамми чиза откладывать мекунад на потом. хай баъд мекунемаш. ҳозир не, имсол мекунам. Имсол не. Кадомотон давно орзу доре ки бизнес мекушам. Давайте по-честному. Честно шуда. Ҳама нагӯяд категория беднес талпӣ меша ҳама. Дига нагӯяд ки ҳама. Шумо худотон багӯ ҳама. Ман гӯям ки ки мурдам мехоҳад? ҳама. Ки гунаҳгор? ҳама. ҳама ягон вақт намегӯем. Чунки ин фикронаи камбағалиай. Ман гуфта гузанед. Я, чунки берите ответственность на себя. Хорошо? Диққат кунед. Кадомотон давно орзу дошт ки бизнес мекушам. Опять ҳама мегӯ. Ман гӯ дошта дастане. Да? Кадомотон давно мехоҳад ки сарватманд шед. Кадомотон давно орзу ки ман худо хам миллионер мешам. Ана нигоҳ кунед. Мана ҳамин проблема гирет пайдо мешад миллионер. Мана ҳамин чи беҳад майни сари одам ба чуқур шистагиай. Одам доимо гумон мекунад ки якаби то есть лучшие времена наступают, я это сделаю. ҳозир шароит нест. хуб бадтар. а куҷо шумо ба гарантия ки бадтар беҳтар шароит пайдо мешавад. ҳаёт ба дига вақт нест. ҳамин рӯз вақти асосиай. пага проблемаҳои худашай. фарда бо мушкилои худашай. агар ҳамин рӯз сар накардӣ, пагам сар намекунӣ, фардам сар намекунӣ. як рӯз пештар кунӣ, ҳама қадар тезтар ба мақсад мерасӣ. ягон вақт ақиба напартед. медонед чӣ хулоса ба ман овардан? ин ҳаёт як аҷоиб. ҳамин ранги деҳқоне. картошкашони картошка мебурад, сабзӣ намебурад ку. ман ду сета мисол мебарам дар ин бобат. чунки ин чиза амайни сари шумо дур кардан дорад. диққат кунед. як рафиқам ман нагуфт ки хотират ба ҳаст
وقتی که عبید کرده بودم همراه یک رفیقی تو بود همون با گپ زد من با یاردم کنم فلان کارو میکنه من گفتم مایلش من تلفن کرده میگم با خاطر من برو آمده است میشد با خاطر میبرم بعد از 2 هفته شما تلفن میکنه من میگم سلمورات خاطرت بس من فلان چیز از تو پرسیدم همون کردیونه من گفتم میبخشی من خاطرم برو آمده و گفت как ты забыл у меня все горит я надеялся на тебя گفتم подожди телефон грифта телефон кардам и гуфтам то что бы ни было пожалуйста ради меня реши этот вопрос потому что он так сильно обидится на меня сейчас потому что у него оказывается действительно проблема он надеялся на меня ин чи гуфтага диққат кунед ман сабабе шудам ки кори ҳамин одама 2 моҳ ақиб афтид диққат من سببش شدم که کار همین آدم 2 ماه عقب افتید همون ماه نگاه کنم زباده که من با پارفمرهای من میکنم من با تلفن کردم میگود که فلان کنسنتراتتون کردن نمیتونید نگاه کنم کار من حیات عقب پرتافت از بیشکک کتابهای من بار کرده آوردن الماتو ماشین گم شده است راه نیست 2 ماه ماشین گفتیم аш ба ман боғ дорам ҳамо акум боғ ба насос шинуда студем ровни мест ба ҳамон широчка дорад широчка шикастай ана ҳамон широчка ёфта наметам ахитой заказ кунем а куҷо заказ 2 маҳ ба омад ман сабаби ақиб партофтани кори дигаро шудам ҳаёт автомата ман ба гардонда овард ин чиз шумо фаҳмидаи чиза шумо агар ки сабабгоре шавед ки ҳаёти дигаре ба вазминӣ биёред ҳаёти дигар ба заблужденӣ биёред ҳаёти одам кори мақсади ва дигар шумо бисавед ки ақиб афтад ҳамон чиз шумо ба гашта омадан мегирад чизе ки шинондед ҳамон чиза ҷамъ мекунед дигар намешавад ҳаёт анами мишлени потом сделаем потом буду падару модар ба мо ваъда мекунем ки камтар вақти дигар ман мекунам майнаш ман бартар мекунам мо мекунем ки падару модар вечно ҳастам ман успед мекунам мо гумекам падар модар мефаҳманд як рӯз на як рӯз шароити мана мефаҳманд на самом деле ана ҳамин ин фаҳмиши мо доимо кӯдако ба ваъда мекунем гумон мекунем ки рӯзаш мегӯяд ту мефаҳмӣ ки ман ҳамаша барои ту карда истодам кадомотон ҳайвонҳои хонагӣ доред гов гӯспанд хар ҳамин гову гӯспанд ба одам чӣ хел ухажват мекунад خوراک میبیاری میپرتی پایانش تازه میکنی همه خیلی آبش میتی زمستان و آغلش تازه میکنی که گرم است خنک نخورد بعضی پدر و مادر همین خیلی تربیت میکنه فرزندش خوراک میبیاره لباس میبیاره دیگه سب به پول میتیه ایسوسوما که هوا ادوب نباشه نه که دل وای مایلی وای با کار نمیکنه مهری وای با کار نمیکنه و پگه وای بچه رنگ گوسپند میشه رنگ خر برای یک رب میشه رنگ گاو برای بفراست میشه با علامش میکشی چه که گپت نمیگیره بعد میبیاد اینجا با زنکه بازی کرده میگه پدر و مادر طاقه میموند با عذابش میکشه چه که تو فرزند تربیت نکردی تو رنگ همون چی خیلی که عادت کردی که گاو گوسفند اما خیلی مراجعت کردی این اهم چیز ضروره мышление потом сделаю баъзе одамон гумон мекунад ки ҳозир вақт аст рӯза намоз ба вақт ман ёшам ҳозир баъд сар мекунад худе ки вай унҷои пурсид гуфтанд ту 70 ба мебури так что срок ҳаёза срок годност и бяхла бине ҳамин чи а уровни мишление мешавад бачаҳо бадтартар мекунад даже баъзе одамон духтур ба намерад мегӯяд камтар бадтартар мерам то ҳамон орган уже тамоман кор набурад тамоман кор ки бурумад мера мегӯяд ман гатовам любой пул додам лиҷини кун ҳамин мишлени тамбағалӣ аз рӯи ба фаҳмӣ нест ин чи ана мардуми саранна чӣ хела любой проблема ки ҳаст прямо сейчас решай сегодня задумался иди делай сегодня планировай иди делай сегодня начни делать только действие изменяет реальность только амал кардан ҳаёта дигар мекунад дигар ягон чиз дигар действие амал мешавад только амал ҳаёта дигар ягон чиз дигар дигаргунӣ намебиёрад
بهت نمی‌سکته